дар бозии Реал Мадрид ва Валенсия ҳодисаи нофураме рух дод. Вақте ки Винисиус Джуниор дар майдон буд, мухлисони зиёди Валенсия ба суханони расистӣ даст заданд. Оиди муқобилат ба расизм довар дар майдон бо садогӯяк эълон кард. ин огаҳӣ ба ҳамон мухлисоне буд ки ба бозингарон халал нарасонанд ва эҳтироми якдигарро кунанд. бозӣ то эълон кардан боздошта шуд, зеро ин рӯйдоди кӯчаке дар футбол нест. новобаста аз дахолати довар, Винисиус эҳсосоти хешро идора кардан натавонист. дар дақиқаҳои охири бозӣ ӯ аз хашми зиёд ба ҳамлагари Валенсия Хуго Дуро зарба зад. ин замони мушкил барои Вини буд ва баъди бозӣ ӯ дар саҳифаи инстаграмаш навишт ки расизм сабаби хашми ӯ дар бозӣ гашт. ин футбол нест, ин Ла Лига аст. чунин ҳодисаҳо моро водор месозад ки ба расизм муқобилат нишон диҳем ва имрӯз оиди ин мавзӯъ ҳарф мезанем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. яке аз роҳҳои мубориза бо расизм ин гирифтани имтиёз мебошад. ҳолатҳои мушкил 10-15 имтиёз барои амали мухлисон оиди расизм дар варзишгоҳ. яъне ки агар мухлисони дастае ба расизм муттаҳам шаванд, даста имтиёзҳояшро дар мусобиқа аз даст медиҳад. масалан, мунтахаби Хорватия дар гузашта як хол дар бозиҳои интихобии Евро 2016 аз даст дод, зеро дар майдонашон ин нишонро доштанд ки ба олмони натсизм ишора мекарду хашми дигаронро овард. ба ҷузи ин иҷоза надодан ба мухлисон ва бозӣ дар варзишгоҳи холӣ ва баста шудани даромадгоҳҳо метавонад амалӣ шавад. масалан, баъди амали расистӣ кардани мухлисони болгариягии сӯи бозингарон Тайрон Минкс, Раим Стерлинг ва Маркус Решфорд дар бозиҳои интихобии Евро 2020 моҳи октябри соли 2019 болгариягиҳо ду бозии худро бидуни мухлисон ва бозӣ бо Чехияро бо шумораи ками мухлисон баргузор карданд. дар чунин ҳолатҳо аксияҳои FIFA бештар амал мекунанд. ана дар ҳолати Винисиус бошад, ин амалкард ҷазои сазовор бояд гирад ки дарси хуб ба дигарон шавад. роҳи дигари мубориза бо расизм ин якумра банд кардани мухлисоне ки ин амалро иҷро мекунанд мебошад. ҳамчунин дастгир кардани онҳо метавонад нақши калонеро бозад. вақте ки хунукназарӣ ба банд кардану иҷоза надодан шуд, дастгир кардани он мухлисон зарурӣ мешавад. масалан, дар дербии Манчестер декабри соли 2019 мухлисе барои расизмро паҳн кардан дар майдон дастгир карда шуд. ин амал баъди зарба хӯрдани нимҳиматгари Юнайтед Фред ва садои мухлисон шуду Ҷесси Лингард ҳам аз ҷониби мухлисони Сити дашномҳо қабул карданд. яъне дастгир кардани ин мухлисони якумра банд кардан расизмро метавонад дар футбол камтар созад. илова бар ин, дар сомонаҳои интернетии Instagram, Facebook ва Twitter бояд ба аккаунтҳои амали расистӣ дошта чораҳо андешида шавад. ин платформаҳо механизми идоравӣ доранд ва аз инам бештар мешавад ки алайҳи расизм мубориза бурд. аккаунте ки расизмро паҳн мекунад бигзор якумра баста шавад ва ҳар контенте ки ба он рабт дошта бошад банд бояд шавад. иловатан бозиҳо дар сурати пас задани бозингаре бояд манъ карда шаванд. дар гузашта дар бозии дастаҳои ПСЖ ва Башактшеҳир бозӣ бо сабаби пас задани ёрдамчии сармураббии дастаи Башактшеҳир аз ҷониби довари чорум манъ карда шуд. бозингарони Башактшеҳир дигар нахостанд ки бозиро идома диҳанд. УЕФА ба ин амалкард доварро то охири мавсим аз бозиҳо дур кард ки расизм дар футбол бояд ҷой надошта бошад. агар дигар чораҳо барои аз байн бурдани расизм амал накунад, бигзор акси ҳамон мухлис дар ҳама ҷо пост шавад. ин кор метавонад мухлисонро водор созад ки ду бор фикр кунанд ва баъд коре кунанд ки шарманда нашаванд. охир футбол ва умуман варзиш бояд аз ҳама ҷиҳат мустақил бошаду ҳама баробар. бояд ки корҳои фаҳмондагӣ ба монанди семинар ба мухлисону гурӯҳи фанбазаҳо гузаронида шавад. васоити ахборӣ ҳам нақши калон дорад ки муқобили расизм мубориза барад. бояд дар барномаҳои варзишӣ оиди ин мавзӯъ бештар сухан шавад ки одамон ба ин роҳ нараванд. дар охир бошад нақши калон дар дасти мухлисон мешавад ки фазои тозаи мухлисиро бо эҳтиром дар варзишгоҳ ташкил кунанд. боз кадом роҳҳо метавонад ба расизм нуқта гузорад? агар фикре дар ин бобат доред, пас дар комментария қайд кунеду навори навбатиро мунтазир бошед. то боздид.